бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи дзюдои мамлакат аввалин маротиба мусобиқаи кушоди варзишӣ барои дарёфти ҷоизаи устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Расул Боқиев оид ба гӯштини дзюдо байни калонсолон бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. қайд кардан ба маврид аст ки дар мусобиқа варзишгарон аз тамоми манотиқи кишвар иштирок менамоянд ва дар назар аст ки дар оянда чунин мусобиқа боз ҳам роҳандозӣ бигардад. аввалин бора маҳз бо ташаббуси ҳамин Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда шуда истодааст. ин боиси хурсандӣ аст ки ҳарсола ин мусобиқа баргузор мегардад ва мо аз ин иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр шод ҳастем ва ҳар сол ба сол кӯшиш мекунем ки ин мусобиқа боз ҳам хубтару зеботар гузаронда шавад ва аз давлатҳои ҳамсоя кишвар даъват кунем варзишгароро ки дар ҳамин мусобиқа омада иштирок кунанд то ки ин мусобиқа боз ҳам хубтару зеботар гузарад. мақсад аз баргузории мусобиқа дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ, ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва аз ҳама муҳим қадрдонӣ аз дастовардҳои Расул Боқиев мебошад. мусобиқа дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб доир гардида чанд рӯз давом мекунад. дар рӯзи аввали мусобиқа варзишгарони вазни 63, 66 ва 72 килограмм миёни ҳам рақобат карданд. паҳлавонони хуб дар ин мусобиқа иштирок карда истоданд. алалхусус ҷавонон, бисёр ҷавонони хуб ки дар ин мусобиқа иштирок доранд. баъзеёнш ба чемпионати ҷаҳон сафар доранд азбаски иштирок накарданд ва дигар бисёр чеҳраҳои нав фикр мекунам аз ин мусобиқа бо мо пайдо мекунанд. ёдовар мешавем ки Расул Боқиев яке аз варзишгарони муваффақи Тоҷикистон буда, барандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпии Пекин 2008, дорандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2007, ҷоизадори бозиҳои Осиё ва барандаи чандкаратаи медали тиллои ҷоми ҷаҳон мебошад.